нармиши муносиботи тоҷикистону узбекистон боиси рақобати маҳсулоти тавлиди узбекӣ бо тавлидоти чину туркия ва русия дар бозорҳои тоҷикистон шудааст. шурӯъ аз маҳсулоти ғизоӣ то сару либосу техникаи маишӣ ва ҳатто нақлиёти тавлиди узбекистон ки қаблан дар бозорҳои тоҷикистон камёфт буданд, феълан ба маҳсулоти серхариди мардуми тоҷикистон табдил мешавад. аввалиш да мардум мисол намедонст узбекистон илшон дур мерафтанд. ҳозир вақте ки ҳамсояш гирифт уже вай корфармодаша мебинанд, дигариш мебиёд як плисос чизи майдаша мегиранд, очизша меран кор мефаромем ки маъқул мебинам натарсида дига холодильник, кондитсионер, газои хуб дорем. Мисол вақте ки нархҳои ино хеле қимат буд, вақте газои ино дур мондан, хеле нархошон арзон шудаги ҳозир ҳамаги 2200, 2000, 1900 ки пештара мисол курси вай доллари қати $500 буд газо, и курсда 4000 мешуд. Мисол ҳозир дар ин нарх $220 дар туғри мегирам. Мисол мо тоҷики қати тақрибан як моҳ пеш тоҷирони тоҷик дар душанбе барои бори аввал автосалони ширкати тавлиди мошинҳои General Motors Узбекистон равонро ифтитоҳ карданд. дар ин муддати кӯтоҳ танҳо дар душанбе аз 56 мошинҳои мухталифи ин ширкат 41 мошинро фурӯхта барои теъдоди дигар фармоиш гирифтанд. мошинҳои воридкарда аз ширкати равони Узбекистон ба Душанбе тавлидоти соли 2017 аст ва аз 6700 то 12600 доллари амрикоӣ қимат дорад. ба арзиши мошинҳо албатта ҳам интиқоли мошинҳо дахолат мекунад. баъд худи мошинаам аз ҷиҳате ки дар худи Узбекистон истеҳсол мешаванд, арзиши зиёд надоранд. қувваи корӣ нисбати давлатҳои дигар унҷо арзонтар мебошад. харидорони тоҷик ҳарчанд маҳсулоти тавлиди Узбекистон бахусус нақлиётро дар ин авохир зиёд истифода накардаанд, аммо бовар доранд бо манзури сифат ва қиматҳои начандон гарон бо моли кишварҳои рушдкарда метавонад рақобат кунад. автомобилҳое ки ҳозир мо дар инҷа дидем нисбат ба автомобилҳое ки чинӣ ки ворид мешаванд, ҳозир мошинҳои сабукраве ки мешаванд, ба фикрам беҳтар аст. дар гузашта маҳсулоти маъмули воридотии Узбекистон ба Тоҷикистон матоъҳои атласу атрас ва насоҷӣ буд. аммо ҳоло тақрибан кулли сару либос дар бозорҳои Тоҷикистон, махсусан дар мавсими қабл аз оғози соли нави таҳсил барои мактаббачаҳо, дар баробари моли Чину Туркия тавлидоти Узбекистон аст. пешшар хитоӣ доштем, нисбат узбекӣ туркӣ сифаташ хеле паст буд, мардум намегирифт. масалан мегуфт ки качествени бояд тозатар бошад. моли Узбекистона интихоб кардам, чем хитои Узбекистон нақстар аст. барои сифатш хуб аст, сирх намешавад, нархшам арзон аст. узбекистон дар гузаштаи начандон дур аз ҳамкорони аслии тиҷоратии Тоҷикистон буд. дар оғози солҳои 2000 табодули молу коло миёни ин ду кишвар то $500 миллион мерасид. бо сард шудани муносиботи Тоҷикистону Узбекистон дар 15 соли баъдӣ додугирифти ин кишварҳо дар як сол ба $12 миллион поин омад. дар пайи тавофуқоти раҳбарони ҳарду кишвар дар соли 2016 мизони табодули молу коло миёни Тоҷикистон ва Узбекистон ба таври бесобиқа дар ин авохир афзоиш ёфта ба $62 миллион расидааст.